даъвати баҳории хизмат дар артиш дар тоҷикистон расман аз имрӯз шурӯъ шуд, аммо хабару шикоятҳо аз ҷалби иҷбории ҷавонону донишҷӯён ба артиш чанд рӯз боз шунида мешавад. падаре ки дар пушти дари яке аз комиссариятҳои ҳарбӣ бо радиои озодӣ суҳбат кард, аз он шикоят дорад ки писари беморашро маҷбуран ба хизмат бурданд. ба гуфтаи ин падар, дар гузашта писараш ихтиёрӣ ба хизмат рафта буд, аммо ташхиси тиббӣ дар хуни ӯ бемории гепатити С-ро ошкор кард ва ӯро ба хона ҷавоб доданд. ба хона омаданд, 4 кас рафтанд, фаҳмондашон нафаҳмиданд, телефон кардам, бачаро гирифта биё. Бачаро гирифта овардем военкомат, справкаш хати моро дигар намонданд ки я сухано зане ки бача дорад. ин падар мегӯяд, агар писараш бемор намебуд, онҳо ба ҳеҷ ваҷҳ аз рафтани ӯ ба хизмати ҳарбӣ саркашӣ намекарданд. бачаро баранд ташвиқоти нагзаронанд аз тамоми комиссия ки бача солим бошад. бача солим ки бошад, гирифта баранд хизмати ватани модар мекунанд. таи як ҳафтаи ахир нафарони зиёде ба радиои озодӣ аз даъвати маҷбурӣ ба артиш шикоят мекунанд. аксари онҳо ҷавононе ҳастанд ки дар бахшҳои мухталифи донишгоҳҳо таҳсил мекунанд. тибқи тарҳи нави қонун дар бораи хизмати ҳарбӣ ва ӯҳдадориҳои ҳарбӣ аз моҳи январи соли ҷорӣ ба фарқ аз солҳои пешин, бисёре аз ҷавонон ки дар зинаҳои магистратура ё аспирантура таҳсил доранд, ин шабу рӯз барои адои хидмати сарбозӣ даъватнома гирифтанд. мувофиқи қонуни қаблӣ, онҳо ҳаққи ба таъхир гузоштани хидмати сарбозиро ҳангоми таҳсил доштанд. мутобиқи моддаи 41 лоиҳаи пешниҳодшуда 3 намуди асосии хизмати ҳарбӣ. мақомот мегӯянд, бар асоси тарҳи нави қонун танҳо нафароне ки дар риштаи докторантура таҳсил мекунанд аз хизмат озод ҳастанд. бар асоси тарҳи нави қонун акнун солона то 10% ҷавонони синни хидмат ба артиш ҷалб мешаванд ва онҳое ки намехоҳанд хизмат кунанд метавонанд бо пардохти маблағ ва тамрини якмоҳа соҳиби билети ҳарбӣ шаванд. аммо бо вуҷуди шурӯъи мавсими даъват, ҳаҷми маблағ ва тартиби пардохти он пурра шарҳ дода нашудааст ва баҳсу суолҳо дар ин маврид хеле зиёд аст. дар вазорати дифои тоҷикистон гуфтанд, дар ҳоли ҳозир шеваи хидмат дар артиш дар тамоми ниҳодҳои марбута баҳсу баррасӣ шуда ва ояндаи наздик ҳаҷми маблағи хизмат дар артиш ва тартиби он эълон карда мешавад. баъзе аз ҳуқуқшиносон аз мушкили дигар ёд меоранд. коршиносони масоили ҳарбӣ мегӯянд, бар ивази пул ва хидмати якмоҳа дар ҳайати эҳтиётӣ ворид шудани ҷавонон ҳолатҳои коррупсиониро бештар хоҳад кард. шароити номуносиб, бадрафторӣ бо сарбозон ва марги ҷавонон дар қисмҳои ҳарбӣ аз сабабҳои аслии саркашии ҷавонон аз хизмат дар артиши Тоҷикистон гуфта мешавад.